Хуб, дуруду арзу эҳтиромот ба ҳамватанои азизи бениҳоят гиромӣ ва олиқадрам ва умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Рости, якчанд рӯз, 2 рӯз, 3 рӯз мешавад, сару садои инқилобот дар Бангладеш, инқилоб дар Бангладеш хеле, бигем, интернетҳоро бисёр як пурсару садо кард. Албатта, ки мо ҳам хака на он қадар, бигем, вақти зиёд дорем, не ки ба ҳар ҳол кӯшиш кардам, ки кам-кам ҳамон пайгирӣ кунам. Ва аҷибӣ дар ин буд, ки яъне донишҷӯён хестан, як ҳукумата тағйир додан, донишҷӯёни мо кун мелесанд. Ин ҳаст ғайрати, бигем, ҳамон миллат. Гарчанд агар бо дар пеши, агар ягон дар пеши тоҷико агар ягон бангладешира монӣ, фикр кунам, ки бангладешира ба ҳайси як одам ҳисоб намекунанд. Аммо мардонагии онҳо, агар фикр кунем, ки ҳамин вес Тоҷикистона ҳафт пушти гузаштаҳо монқатӣ ва ҳафт пушти оянда монқатӣ ҷамъ кунем, биёрем, бимонемаш, ҳафт ҳафт 14 мешавад. 14 пуштамона қатъи хидмон я пушти дига 15-та. Бовар кунен, чени ҳам почаи бангладешиё намешем. Ин чиз ҳамон ҳақиқат аст, ба кала бигиред. Худотуна дигар авлиёву насли авлиёву намедонам, зуру мо гариниму мо итариму мо дигар инами гапҳоро дур партоем, бирава, барои он ки ин гапҳо дигар аслан арзанда нест. Тенгранис чо кардӣ? Мега, ҳеҷ не, мусалмон гаштем, ҳамиҷа ибодати хидмо накарда. На, воқеъ бибинем, агар он қадар, бигем, шуҷоати ӯ мардума дигар ҳарбӣ ғайрати тиркшоӣ намекунад. Ҳарбиё дигар ғайрат намекунад тиркшоя. Медонед барои чӣ? Барои он ки ғазаби мардума дида истодааст, ки кадом тарз ин мардума ғазабаш боло шида истодааст. Ва аз он ҷумлаам ҳамон ҳарбиёи мо дорем, ки ҳамон амнияте, ки ҳамон биқай кинҷора хӯрдагӣ барем, ба ба мекунанд ку. Ҳаминоам агар ҳамин мардум бихеза, дар ҳезорошон меринанд, ай хонашон намебироянд. Медонед барои чӣ? Барои он ки якум конфликти байни Қирғизистону байни Тоҷикистон шиданда, ман ба бисмилло мегӯм, барои мусалмоно бовар кунанд, 50 фоизи ҳарбӣ То мани генерал шаку истифо дод, баромад рафт. Баъзеҳоша зиндон карданд, тӯҳмат карда зиндон карданд. Хапу хомӯшӣ. Дигар бигирем и гуфти ҳамун гапо лейтенант, капитан, ин майдаву чуйдош, сержант, ино ҳарбиё ку ҳама отставка рафтанд. Ҳамаш. Дар ҳамон ҷое ки ман будам, дар ҳамон атрофи ман шиносои худам мешинохтагӣ. Мем 30 та ҳарбӣ буд, 30 та қариб одамои ҳарбӣ буданд. Аз ҳама ё якташ ё дуташ дар кор монданд. Ҳамаш бо бачаҳои кулоб буданд. Ҳамаш отставка баромадан рафтан Россия ва дигар ҷо кор кунем. Гуфтан чӣ кор мекунем мо барои додагӣ оиле киш мерем худмона дар тай тир медозем, мекишем. Мо иҷа гудак дорем, зан дорем. Полиро зад ниход зада будам. Якам агар кадоме ёд дошта боша, ман он вақт дар Тоҷикистон будам, ҳамин қазия шиданд. Ман 100% боварӣ дорам, дар дами ғазаби ин мардум ягон ҳарбит истода наметавонад. Ягон ҳарбит истода наметавонад. Барои чӣ шумо майдон намеброед? Медонед барои чӣ гап намезанед? Барои ин ки метарсед ва медонед ки Эмомалӣ қотили ин миллат аст, ҳарбӣ қатъӣ мекиша шуморо. 201 дивизияра барои киштани шумо дар Тоҷикистон Эмомалӣ пул дода қапида истодагӣ аст. Шумо ира хитон медонед. Аммо боз ҳам шиори ғамхори миллат мезанед. Он ғамхори миллате ки болои сари ин миллат ҳарбӣ қапида места барои агар ки хестена шуморо қатл куна, норозӣ аз Эмомалӣ шиден ки қатл куна, шумо ӯ инсона дониста ғамхори миллат мехонед ва фарзандотона ба ҳамин ёд метиҳед ки ғамхори миллат аст. Ба ҳамин пропаганда метиҳед, мегӯем бар раққосаш мекунед. Леки ҳар якта прекрасно медонед ки ғамхори миллат нест. Ягон диктатор ба миллаташ ғамхор намешавад. Ягон диктатор. Як инсоне ки сарқонуни ҷумҳурии ҳамватани худша ки вайронкӣ кард, ӯ ғамхор нест дигар, ӯ қотил аст. Ӯ тайёр аст ки очата гуфт ки ҳамун гапо реза куна дар пеши чишмат ва бигем ки тира дар куршава резат мекунад, барое ки манфиат аз даст наравад. Ва ҳатто дурӯға мебирои дар телевизор, ғамхори миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат, намедонам. Ай беномус, ай беномус. Он чизе ки худат медонӣ ки аслан ғам намехӯрад, аслан ғами тура намехӯрад. Ҳафт пушти гузаштагита қатъи ҳафт пушти ояндат ва ҳозират қатъи задагиаӣ медонӣ. Ира худат прекрасно медонӣ. Ку ғамхор боша бубро ягон гапш бугӯ. Ку бубро ягон гапш бугӯ, ку ғамхорид мекунад. Ғамхори миллат дохили зиндонҳо пур аз гуфти ҳамон гапҳо миллат аст. Ин боша унвони ғамхори миллата дорад. Ҳам хел нест? Аҷиб як чиз буд ки чапашавии ҳайкалҳо буд. Яъне ки ҳамон як муҷассамае ки дар ҳам Бангладеш бисёр бигӯем ки чапашавӣ дорад. Ҳамаша чапа карда истоданд. Шикаста, трактор қати кашида, кран қати, булдозерро қати тела карда чапа карда истодааст. Барои ман як савол пайдо шуд ки муҷассамаи дуои модар чӣ мешида боша? Гуфтагӣ савол пайдо шуд. Албатта ки хато накунам, аз ин як сол ё ки 2 сол пештар ман дар бораи муҷассамаи модар навор кардагӣ ҳастам. Албатта ки болои ҳамун навор агар ҳами канали ма даромада ковен, ҳамун ҳайкали дуои модар истодагӣ аст ва дар он ҷо ман гуфта будам ки Эмомалӣ Раҳмон яъне модарта на он қадар беобрӯ кард. Фардо агар инқилоб шава, бо муҷассамаи модарат секс мекунаи мардам, мемезан дар болои муҷассамаи модарат, дар акси модарат меринани мардам. Ин кори майдаву шӯхӣ нест. Эмомалӣ Раҳмон аз ин чизо худдорӣ ки кадоме ки тра ин чизоро нишон дода истодааст, ки бики муҷассамамон ё намедонам як кор, ӯ инсон просто дар ҳаққи модари ту ташна мондагиай, модарат гузаштагиай ку дар ҳаққиш ташна мондагӣ аст. Барои ҳамун тра ҳалаҳала кадестай ки дар кӯчаҳо муҷассамаи модартамон. Албатта ки модари ту дар ин миллат ягон хизматам кардагӣ нест, ягон корам кардагӣ нест. На шоир аст, на нависанда аст, на адиб аст, на ягон намедонам қаҳрамон аст, ҳичи нест. Хафа наша, просто гулият кардагӣ, хита таваллуд кардагӣ аст, халос. Ҷои хафагиш нест. Барои он ки чаро ман ира гулият мегӯм, ту аз ин чиз хафа наша Эмомалӣ, барои он ки падарат номаълум аст. Ту мард нести, агар падарат маълум мебуд, мебироварди, падарта нишон медодӣ, ё дар бари муҷассамаи модарат муҷассамаи падарта мемондӣ дар оҷа. Яъне аз ин маълум мешавад ки ту падар маълум нест, просто як гулянкара гирифтӣ, ҳайкалша дуои модар гуфта дар ҳамаи ҷо гирифтӣ мондӣ. Ин аз як тарафи дигаре ки бисёр аз тарафи худат беқадр кардани модарат шид, ки фардо рӯзи инқилоб бо ҳайкали модарат ин миллат секс мекунад. Ира шӯхӣ нафаҳм Эмомалӣ Раҳмон, и ҳақиқӣ мешавад. Намедонам ӯ рӯз ту ҳастӣ нестӣ, аммо бигем ки наслат, фарзандот ва ғайраҳот мебинад ки чӣ хел бо модари падараш, бо муҷассамаш мардум секс мекунад. Ира шоҳидаш мешавад. Агар ки худой накунад худат ки зинда бошӣ, худатам шоҳиди на ҳамун рӯзо мешавӣ. Ман ин гапҳоро ё як сол ё 2 сол пеш пешакӣ яъне гуфта будам Эмомалӣ Раҳмон, ин чиз мешавад, ин кори кардаите иштибоҳ аст, ҳолиам вақт аст, муҷассамаи модарта метавонӣ остаакак ҷамъ кунӣ ай майдонҳо, ки дар майдонҳо секси муҷассама мешавад. Ман ира мегӯм, открыто мегӯм. Барои худат нағз медонӣ ки чӣ қадари миллат аз ту хаста шидагӣ аст, чӣ қадари мардум аз ту хаста шидагӣ аст, дигар тоқат надорад. Ва ин чиза худат бигем ки нағз медонӣ ва дида дониста болои сари мардум худта пешво кардан, ва худат медонӣ ки ба нуки тиру туфан, ба ҳамун чизи қатлу киштор истодагӣ дар оҷа набоша. Ҳамин миллат агар, ҳамин мардум ҳозир агар чени нуки сӯзан фурсат биёванд, агар худат медонӣ чӣ корот мекунад. Ва ӯ инсонҳое ки имрӯз тура барои пораву пул посбонӣ карда истодааст, ӯ рӯз мешава мегрезанд, тира мепартоянд, мегрезанд. Ё ҳамон инсонҳое ки имрӯз дар бари Эмомалӣ ҳастед, ӯ рӯзе мешава Эмомалӣ шуморо мепартоя, мегрезад. Баъд аз ӯ мисли ана ҳамин инқилоби Бангладеш ҳолиам баинсофона гузашта истодааст. Аз нигоҳи ман шахсан бетартибӣ дорад, аммо ман фикр кунам ки ин мафкура, ин ақла адаби халқи Тоҷикистон қатъӣ агар ин амуд инқилоб шава, Эмомалӣ Раҳмон намедонам ака дигар ҳоли ту чӣ мешава оҷа. Барои он ки ин мафкурае ки ин мардум дора, ин тафаккуре ки ин мардум дора, бисёр қиин аст ки инора бигем ки мо касе пеши раҳи ира бигира, касе пеши раҳи мардума гирифта битонав ва касе бигем ки мардума як. Ман дар кӯдаким як чиза эксперимент карда будам. Барои худам буд. Дар хона муш буд. Меҷунбидӣ, муш мегирехт. Муш тарсончак буд. Як рӯзе успет кардам, ҳамун шикофи муша ба лата маҳкам кардам. Ҳам поло шикоф буд, мебиромад ку. Ҳаматон дай чизо аз хонатон. Ҳамун шикофа маҳкам кардам. Ҳамун шикофа маҳкам кардам. Полшакака гирифтам, муша сир кардам, сир кардам и тарафу тараф. Мушам бефара шид, баъд дарам угли девол шишт. Хча ҷинҷ кард, истод. Ма ами полшакакам хе бурдум, гуфтум меҷиқимаш. Ҳамун наздик шида буд. Вақте да муш зур биёя, муш болот ҳамла мекардааст. Давид ами болои ҳамун хеле ки парид болои ҳам полшакак да биромад, ҳамун тиёқ да. Ҳамта давид болом қатику партофам, рум да хча партоф. Ман дигар бигем ки ҳамин успет кам ки хидма пас кунам, болом қати гузашт рафт. Яъне ки агар ки ҳамон муш низ агар зуруш биёя, муш агар зуруш биёя, оқибат ҳамла мекунад ба ту. Мефаҳмӣ? Ҳамин миллат ҳам метарса, метарса, метарса. Ту хиёл мекунӣ ки то чанд ма зулм ма зиёд кунам, инора мебарам, охир да угл загнат мекунам. Не ки Эмомалӣ ҷун як чиза фаромӯш наке ки оқибат ки ҳам угл да рафт расид ку, миллат ки сахт бефара шид, як перекур мекуна ку, баъди перекур ки мехезанд аз ҳамун угл, баъд медонанд ки хати аҳли авлоди ту, аҷдоди ту. Шояд ки успет накунӣ, оли Бангладеш успет кард, да вертолёт як чи хати Индия гирехт. Шояд ту успети гирехтан накунӣ. Шояд ба умед бошӣ ки 201 дивизия тура мебирора авлодат хати. Ё намедонам ӯ войскаи хитое ки овардагӣ дар уҷа барои бировардани худат ҳамин хел случиёда дар уҷа гаштестан. Хиёл мекунӣ ки ӯ тура мегиранд, мебироранд ӯ спецслужбо ки моҳона миллион миллион пул метӣ барои ӯра. Не ки агар бировардат натонистан ку, бироранд ку ба хайр, ҷонт ба саломатӣ мерава то мурданта. Не ки бироварда натонистан ку, мисли Каддафӣ барин. Биромаданам дар насиби ҳар кас насиб намекуна бо. Мисол Каддафӣ, чандин давлатҳои арабӣ ва дигар дигар давлатҳое буданд ки ё ки худи ҳами царский Россия ва ғайраҳое ки буданд ки шоҳо дигар дигар инсонҳо дар вақти инқилоб биромада натонистанд. 1% ама Ашраф Ғанӣ, Бангладеш бо баъзи дигаро да 1% диктаторо да насиби гирехтан мекунанд. Агар аз ҳамон ҷумла 1% бошӣ ку, Эмомалӣ, ҷонат ба саломат меравад. Не ки 99% диктаторо гирехта наметонанд. Ва ӯ рафтагӣ ҷошонда халқ спецслужба мерава, ӯра корша буд мекуна мия. Ё ки ҳамон инсоне ки тура бурдагӣ аст, ки пулу молу ҳоли тура ки дар давлатш гузаронд гирифт, тура корта ҳал мекунад. Ин чиз 100% будагӣ аст, ягон ҷои пинҳонӣ надорад. Барое ки нахрен ту кида дар кори я шикамдарди зиётӣ, кида дар кори ту. Барои ҳамин Эмомалӣ ҷун ҳозирам бигем вақт аст, ҳолиам дер нашидааст. Мардум айни ҳол доранд дар ҳамун угл. Гуфтум ку аввал дуруни хона да гирехтан, гирехтан, гирехт ҳамун мушам, баъд оқибат рафт дар угл ку ҳам хам зад истод то ман наздик шидан ма. Имрӯз доранд анами мардумам айнан анам хел дигар ҳамун бефара шида дар ҳамун угл нафасша ҳод кардистанд. Ки навбати паридан дар болот омадистай. Агар успеть кардӣ, сарат хам шид, болот хати гузаштан гузаштан. Қапиданат Эмомалӣ Раҳмон ку хати гулу гудак кард. Агар ятат бетаҷовуз бимона ку дар рӯи ма туф кард. Яъне ин ҳамуд хати рафтор мекунанд. Представление ки мусулмоно дар Қуръон мекунанд, дар дузах мегӯянд ку, представление доранд ку, як гапҳои дузах да и тарад мекунанд, у тарад мекунанд, ана дорад мекашанд, аловат мекунанд, месӯзонанд, мепусонанд, мегӯянд ку. Ҳамун представление дузахте ки доранд, ҳамун бигем ҳичи аст. Ҳичи 0% мешавад. Ман ира гарантид метавам. 0% мешавад дар ҳақ. Ӯ представление дузах, ӯ месӯзонад, бо одамат мекунад, бо овуд мета, баъд ӯ ҷам ҳеч набоша, як ови гармат метаҳанд, як корот мекунанд. Ӯ дузах ҳам бо ин дузахте ки барои ту ташкил мекунанд дар дунё, барои ту не, барои наму набераҳот, гулакот, ҳар яктаташ дар чишмаш нигоҳ кун. Ин заслугаи ту мешава, Эмомалӣ Раҳмон. Ин заслуга, заслугаи ту ҳаст. Ту мардума анами корда маҷбур кардӣ, қатл кардӣ, зиндон кардӣ, фурӯхти ватаншона, дарбадар кардӣ, 32 сол светошона киштӣ, овозшона фурӯхтӣ, свет қувваи барқшона фурӯхтӣ, отопленишон надодӣ. 32 соли мардума ту кишта, Эмомалӣ, аҳвол довардӣ ку. Ин ҳамаш заслугаи ту аст. Ва набераҳо дигарош аз миллат хафа нашаванд, ки дар ҳаққиш ин кора мекунанд, барои он ки бобошон ин миллата то инами ҷо оварда расондагӣ аст. Ҳамун рӯз мешава ҳамун дузах ку 10 баробар дар авлодат мешава, Эмомалӣ. Кадомиш ки дар даст бизана, бо кадомиш бигреза, мегиранд, меёранд, меёванд, меёранд. Ман ин чиза хуб медонам, ки чӣ хел мегиранд, меёранд. Анаму дузахта 10 баробараш дар ҳаққи фарзанд авлодот мешавад. На танҳо дар ту, он инсонҳое ки дар гирди атрофи ту ҳастанд, он начальникҳо, солдатҳои оддӣ не, милисҳои оддӣ не, он фармондеҳое ки барои қатли мардум фармон метаҳад, фақат фармондеҳот, онорам аҳли авлод, гудаку чудакаш дар бари ту дар як катилак, гуфтиам гапо, дар як дег меҷӯшанд, барое ки шумо группавой ин миллата таҷовуз доред ва ин миллат шуморо группавой таҷовузтон мекунад. Ира раз и навсегда да ёдтон бигиред. Чанд қа метавонӣ зулмта кардан бигӣ, як рӯз не, як рӯз ин цепь канда мешавад ва ӯ зиндониҳо, ӯ инсонҳо, ҳамаи онҳоро мебарорем ва ҳамаи онҳоро ҳақ метаҳем, ки бо тамому авлоду аҷдоди ҳар коре хоҳанд бикунанд, ҳар коре хоҳанд бикунанд ва барои онҳо иҷозат дода мешавад. Ӯ инсонҳое ки фарзандошон дар ғарибӣ мурданд, ӯ инсонҳое ки тифлошон дар балинсаҳо мурданд аз бесветӣ, ӯ инсонҳое ки дар угарҳои кумро мурданд гудакошон аз бегармӣ, ва номора аҳл авлодошона ба бисмилло ман мегӯм барои мусулмоно, агар нами сар метам дар дасти ма бизанад, ҳар коре бо аҳли авлоди шумо кунад, ҳар коре, ягон грамм граница ҷиноят нест, барои он ки шумо уже ина 32 сол дар сари миллат карден омадем, 32 сол ба аҳли авлоди ин миллат карден омадем. Вақти ма сар метам, и гей навиштаи, баъд фамилияи мара монда, мега ки аз Танаев ма гейм гуфтеста. Ҳама медонам гей, як чико кунам тра, ҳамон ки бидуна уголовный розыск бигем шумо раматона дига шапидагӣ гей ка гей, чико кунам? Аки намёк мети ки ма гейм гуфта аз Танаев ма гейм, чикор кунам? Ту гей бошӣ, чикор кунам? Айби ма чия? Бирав нав Бизмакфа кияй пеши ҳама бирака, ҳам Бизмаков тангитонда мезана, мезана, кишод чиден сартон мета, баъд мегарден хитона гей гуфта, номои дига дига касоро навишта, хитона гейтона маълум кард. Гей гей биза бира пеши Бизмаков. Ман агар дар дасти ман биёя, он рӯз ма ба бисмилло мегӯм, ма ҳама авлоди ӯро алоҳида мекунам дар ҷои лозимӣ, дар як ҷо, ва бигем ки полный рост иҷозат ба мардум метам. Мардуми азият дидагӣ аст, аз болои фарзандаш мурдагӣ аст. Чӣ хел бигем ки мардума не за что зиндон шидагӣ аст 30 сол, 25 сол, не за что. Ҳамаи намура ку иҷозат метам ки марҳамат, ҳар коре мехоҳем, чӣ хеле хитонда маъқула, ҷиноят ҳисоб намешавад, бикунем. Мехӯренаш, бовар ки таҷовузш мекунен, любой корш мекунен. То унаму гулаки говарагишона меорам, дар пеши ҳам мардум мемонам, мегум: хитон медонен, мардум, ҳаққи шумо аст, қасдгирӣ ҳаққи шумо аст. Хоҳен таҷовуз кунен, хоҳен бихӯренаш, хоҳен дорш бикашен, ҳар коре мехоҳен, да ихтиёртон аст. Уна ӯ рӯз Эмомалӣ Раҳмон ба сари авлодат мея ё ӯ инсонҳое ки дар гирди Эмомалӣ Раҳмон бо ном генералу полковнику подполковнику начальнике ки болои сари мардум фармон метен, мардума бихезана, бигем ки мардума бикишана, болои сари мардум яроқ бигиранд, ё иҷозат додагем ки хитоиё ё 201-м дивизия даромада дар уҷа, бигем ки мардума бикишана барои хотири дуздиҳои шумо, намедонам, и кори шумо, мардума бикишанд. Шумо болои сари мардум қотил овардагин. Мо дар дасти мардум меспорем ки шумо қати мардум ҳар кор хоҳа бикунад, ҳар кор хоҳа бикунад. Унаву рӯз баъд қадри мардумда, қадри миллатда мерасем. Агар дар дасти ма бизана, ягон тайнами корҳое ки болои сари шумо мешава, ҷиноят намешава. Ин чиз ҷиноят нест, ин чиз танҳо гирифтани ҳамун хасоси худаш аст. Вақт дорӣ, Эмомалӣ Раҳмон, истеъфо бутӣ, вақт дорӣ, биброй. Бачата бовар наки, пихат наки болои сари мардум. Ҳоли бача талх мешавад, ҳамин қадар талхе мешавад ки агар бачат номус ва, намедонам, виҷдони мардонагӣ дошта боша, фарзандош як бор дар чишмош нигоҳ куна, баъд аз ӯ бигӯем ки президент шава дар болои сари мардум. Ҳоле ҳам ку барои ҷони худат овардӣ, бачата пихат кардӣ болои сари мардум, ахмақ кардести фарзандта. Фарзандта ту ба дасти худат дар верный смерть бурдести, дар верный пытка бурдести, ки рӯзе мешава фарзандат, набераҳот бисёр як пыткаи сахт, як бигем ки азоби сахти мардумда гирифтор мешавад, барои он ки ту он президенти марде набудӣ ки барои мардум чизе бикунӣ вай мардум ақаллан кори тура қадр куна ва бигем ки дастгирӣ куна, ҳадди ақал бига ки хай, майли. 32 сол ин мардума ту 32 сол хунша хӯрдӣ, дарбадар кардӣ, светша фурӯхтӣ, отоплениша гирифтӣ, больницаоша, бигем, то и дараҷа мактабош хунук, бе ягон чиз, бигем, бегармӣ да гудако дар уҷа дар партаи хунуко шиштанд. Ин миллата ту, бовар ки ку, радикулит кардӣ, туберкулоз кардӣ ин миллата. Гудакоша уже, бигем ки, аз мардакӣ берун шидан. Ӯ синфи як, 7-сола гудак дар партаи хунук мешинад, уже ӯ калон мешава, аз мардакӣ берун мешава. Заиф карди миллата. Бо чӣ қай дигаша Бузмаков таҷовуз кардагӣ аст. Ӯ Бузмакта авлодош таҷовуз мешава, худаш усубеста авлод гул гулакаш таҷовуз мешава. И кори шӯхӣ нест. Ин чизо агар исботи худша биёва, сухано ин чизо исботша биёва ва бигем ки зери таҷовуз мемонем ҳар якта, ӯ рӯза интизор бошед. Анами Бангладеш, анами инқилоб барои шумора як, бигем, нишонае аст ки ӯ наздик аст, меоя имрӯз пага болои сари шумо, имрӯз пага болои сартон меоя. Ба киштан, ба қатл кардан як кас, 10 кас ин фоидатон намекунад. Дуздидани одамо ва ғайра чизҳо ин фоидатон намекунад. Миллат ҳаст, ба як одам, ду одам ин миллат буд намешавад. Ва рӯзеш мешава, Бангладеш болотон меояд. Рӯзи Бангладеш болотон меояд. Ин рӯза сахт интизор бошед. Унав геётона бигирем, барен, камкам, бигем ки ҳамо хунукш кунен, ин мехӯра, ба дарам айҷо медроянд, шарманда мешем. Заден ёра, бечораро омӯхта кардем. Аялав сарш метен, мегардан дар ҳамаи ҷо, хичагей гуфта, фамилияи дигар каса. Ира заден, аки бизанен то охира, ё ақаллан ягон резини пезини бихарем, битенеш, камкам хича хиник кунай бечора. Хе азобш натен. Боқи саломат бошен. Падруд, то ба дурудҳои дигар.